Ассалому алайкум мухлисои канали Саудутиҷӣ. Ҳама каса бардро чӣ хелен, созен, хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Ана ки бардро 1 минут вақти шуморо мегирам, гӯш кинед ки дар ҳамин видео чӣ ҳастай, бадалиш чахчах кардан мегиред. Бардро дар ин видео ана як бародар да квартира дар курай, озма дар видео гап мезанам ки киҷо квартира дар курайша. Ва бародарҷоно ду телефони оригиналай, мақсад телефонои хубан, Россия телефони қимат нахарен, биён ай Тоҷикистон бихаред. Дар ҳамин видео ҳастай, хонаи замини тайёрай бардро нархиш 75000 сомон, ам пул боша бихариш. Ва бародарҷоно камтара квартираҳои арзонам дар мо роӣ кардагиян, видеоро на ки то охирша тамошо кунен, ҳамаша мефаҳмен. Дӯстони азиз, агар настрено соз боша, ҳам як дона лайки бепала биҷиқен. Касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки видеои нави мара якмин шуда тамошо кунен, бояд бародари нам кнопкаи подписатсияра биҷиқен. Мерем ака усуста. дӯстони азизи ман акин авора сар мекунем, бо диққат хишракак гӯш кунен. Як бародар да квартира дар курай ай шаҳри Ваҳдат як комната ё ду комната боша мешава. Ремон бардро дора надора фарқ надора, и бародар харидорай, касе ки бародарҷоно ай шаҳри Ваҳдат мисол квартира дорен ё як хонага ё ду хонага, ин бародар харидорай, номерои телефонош ҳастай, номерои расияшай, WhatsApp дора. Зангиш бизанен ё WhatsApp шуда бинависен, касе ки квартира дорен бардро. дӯстони азизам, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. Бовар ки сумешид, ҳози ҳамин хонара мехаридам да ҷои зур дай, нархиш гарени арзонае. хушрӯ гӯш кунем бардро, касе ки сум дорем бихарен ҳамин хонара. Бардрои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон 8 сотиқ заминда 3 дархона кардагиай. Хонаҳо бардро евроремонт дора. Бо дар бари хона як хонаи времянка кардагӣ, ҳамомаш дар дрыншай мега. Об светш ҳастай, ҳуҷҷат 100%, гирди хона маҳкам, ошхона, ҳамом, дегдонхона ҳам доштай бардро 500 та мисол ана 500 дона смен блок падарка касе ҳамин хонара бихара. Нархша бардро ва хоҳарои азиз 200,000 сомон мега. 200,000 сомон нархи зурайне ки касе харидор бошен арзон мешава ё ба квартира ҳам алиш мекадай. беҳтарин варианта гуфтесай бардро. номерои телефонош ҳаст, имо чигап, WhatsApp ҳамаи чира дора, зангиш бизанед. дӯстони азиз, дар ин видео квартираҳои арзон ҳам ҳастай, барои ҳамун то охири видеора тамошо кунен. Бардро ана телефонои фасоне ки чизи хубайне ки. телефонои фурӯшӣ дар Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт деҳаи Ҳоида будай. Ана ду телефон дора бардро, якташ Samsung Galaxy A50, ду сим-карта памяти 64 гигабайт, нархша 1000 сомон мега. Дуюм телефонша бардро, дуюм телефонаш Samsung Galaxy G2, ду сим-карта памяташ 8 гигабайт, нархиш 550 сомон мега. 550 сомон бардро. Телефонои хубайне ки. Касе ки сум дорен бардро, ина телефонора бихарен, оригиналан. Меарзане ки нархи гуфтагишда. бардорои азизам, мегзарем ба хонаи навбатӣ. дӯстони азизи, хонаи десен замине қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешинаш Регар, 6 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ. хонаҳо ремонт дора. соҳиби ҳамин хона бардро бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагия ки хонаи фурӯшӣ ана 6 сотиқ 3 дар хона дора. нархш бардро ва хоҳарои азиз 75000 сомон. беҳад нархи хубае. бешуқӣ касе ки сум дорем бардро бихарен, хонаи фасонай, хонаи зурай, медрои зиндаӣ кардан мегирӣ, ремонт дора мега. номерои телефонош ҳаст, касе ки харидори аниқ бошен, зангиш бизанен бардро, хонаи ана арзона бихарен. дӯстони азизам, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. квартираҳои арзон да қариб омадесем да Шерои Нар. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Восе. 3 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ, дар ноҳияи Восе деҳаи Қурбоншаҳид. хонаҳо ремонт дора. ана соҳиби ҳамин хона гуфтагия ки касе харидор боша, бо муомила мекунем. занг занен. касе харидор боша бардро, мақсад арзон мекадай. дар тарафи ноҳияи Восе Қурбоншаҳида, нархиш 130,000 сомон. бовар ки нархи созае. 130,000 сомон бардро мегаву, бо арзон мешава. номерои телефонош ҳаст, харидорои аниқ, зангиш бизанед.
дӯстони азизам монда набошен. И хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ ана 3 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ хона ремонтш коробка соҳиби ами ана хона мега ки дар 5 микрорайони Ленинский район будай пеши гимназия бо тариқи кредит мешава ё иваз ба мошина мешидай айраи калон 700 метр ана болотар болои канал мега варианти дигаршам мисол дигар намуд вариантшам доштем бардро хонаи тайёр мақсад дигар намуд вариантшам доштай бародар мисол ҳам и хонара доштай ҳам як хонаи дигар мисол варианти зурша доштай мега нархи ҳами хонаи десен 121 000 сомон арзон алиш мекадай харидорои аниқ занг бизанед. дӯстони азиз ана бефара нашиден охи ек зинда бошене бардорои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Левакан 8 сотиқ заминда д дар хона кардагиай соҳиби хона мега ки хонаҳо ремонт дора ана маълумот бисёр додагӣ нест фақат нависагия ки ҳавли ана хонаи фурӯшӣ нависагия бардору хай гуфтам ки мисол 8 сотиқ замин дар хона хай бо мисол касе харидор бошен занг мезанен мепарсен мисол вазъияти хонара нархша 95 000 сомон мега дар шаҳри Левакан будай номерои телефонаш ҳаст харидорои аниқ занг бизанен. бародарои азиз тамошо кардаиста бошед мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ духонага дар 1 этаж қарор дорад 54 квадратни метр дом бардоро навастройка будаи хонара нав ремонт кардагианд соҳиби хона мега ки ана хона дар повороти ана пушти фабрика будай документош 100% ба номи хидмай ӯ светаш доимӣ кор мекунад срочни пул мондар корай нависен ё занг бизанен ана нашод нархиш бо муомила мекадай дихонага бардро нархиш 215 000 сомон арзонам мекадай алишам мекадай номерои телефонаш ҳаст касе харидор бошен занг бизанед. дӯстони азизам мегзарем ба ноҳум эълони имрӯза бо як квартираи арзони дига ман фақат бардро ҳаракат мекунем ки хона замин квартираи арзон барои шуморо реклама кунем бардро фақат шумо лайкҳоро фаромӯш накунед тамом ё дар комментария бинависен беҳтарин видеонам қадастгирӣ кунед тамом дӯстони азиз бардоаҷонои квартира десен қарор дорад дар шаҳри бохтар нум пешнаш қурғонтепа дихонага дар 6 этаж қарор дорад 51 квадратни метр дар 14 микрорайон будай дом навастройка хона без ремонт коробка соҳиби квартира мега ки дом бучидагиай хона дар 6 ошиёна қарор дорад нархш бардро вахварои азиз ана 190 000 сомон арзон мекадай дихонага бардро хай 100% меарза зангш бизанед. дӯстони азизам бо як бор дига мегӯм ки монда набошене бардорои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода якхонага дар 8 этаж қарор дорад 42 квадратни метрае дар 3 микрорайони шаҳри Турсунзода будай бардро дом навастройка хона без ремонт коробка пул боша боварка мегирӣ ва я ремонт мекунӣ медури зиндаги кардан мегирӣ соҳиби квартира бардро гуфтагия ки срочни мефурӯшемша 42 квадрат 8 этажда ҳуҷҷатош 100% да падез да талиф дора лифто хай бардро кор мекунанд намекунанд нависагӣ нест хай занг мезанед мепарсен касе харидори аниқ бошен нархша 159 000 сомон мега арзон алиш мекадай номерои телефонаш ҳаст касе харидор бошен занг бизанед. дӯстони азиз ака видео тамом шид аз киҷое ки хона мисол ма дароӣ кардан ё ки квартира роӣ кардан имрӯз бардро ма ҳаракат кардам нархҳои ҳамвора барои шумора гуфтам да ака чӣ хел буд нархош соз буд безеб буд хайрости гап намедонам да ака созу безебӣ шаву ҳам медонам ки мара дастгирӣ мекунед да ҳамун як дона ки бепла дареғ намедорена дар комментария менависен ки беҳтарин видео зинда бошене. дӯстони азиз ана касе ки то охири видео қадима чақчақ карда тамошо карден дар комментария рақами 5 бинависен ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден бо мо хеле хурсанд мешавем да дар комментария рақами 5 менависен ё ки ягон чи шӯхӣ карда гап мезанен ман комментариёи шуморо мехонам бовар ки мебарам ай хурсандира зинда бошем бардро касе ки меҳмонен форатон ки видеои нави мара якмин шида тамошо кунем бардро подписатсия кунен ва ҳамун як дона лайки бепалам агар имконият боша биҷиқен аз киҷое ки хона замин квартира намондум бардро дар комментария бинависен ман ҳаракат мекунам дар видеои оянда барои шуморо арзонша реклама кунам барое ки канали ман сохта шудагия барои ҳамин замин хонаву квартираҳои арзон фақат зинда бошем бардро бисёри бад гап намезанем то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад хай